Салом алейкум ҳамаи мухлисои рэпи тоҷик, мухлисои Rest Pronavik MC студия Freeboys даем я бори дига мегем 9 километр пеши части ДШБ. Барномаи ипара лайв. Чӣ будани барномаро намефаҳмонем, барои чӣ ки хитон мефаҳмен мухлисои ма старатам мекунам сода карда бифаҳмонам ҳамаи чиро ки шумо бифаҳмен. Чӣ гуфтаним барнома нашоти ҳам трекое ки бисёр дархост мешавад живоиша гӯш кунам ба асли ҳам пайдоиши ҳам трек аги ҷо пайдо шид ба чӣ хотир пайдо шид ҳамун масъала қатъи я чорта чақчақ мекунем. Я вақт пешаи реперӣ бурӯшикӣ мекардем бозорда як бародар доштем ай тарафи ё восе буд ё кӯло буд ҳамун чи омада буд якам тарак ошиқ шида буд ҳамхе кашокаш хулоса Россия рафт омад ништияк пацан хча гирифт неки духтаре яке дӯст дошт нагирифт хитон хит кардем кадом трека мегум треки духтари раис барои ҳамаи шумо живо як бор мехонам мухлисо зинда бошед аксарияти мухлисо ғарибидан аксарияти ватандан рафта омадестам саломат бошам треки духтари раис барои ҳамаи ошиқои камбағал живой студия Freeboys даем Rest Pronavik MC бачаи камбағал грушика бузург бо таи ту файродум кард ки борома бардур бар ту хунара гап нест раис ма ҳамунчен чашмои ту дашида будум мухлис ма ҳамунчен кадум орзуи бой будана ки вақте хозгороӣ кадум не нагуфта будан ма хулоса ҳамахе орзу дафта шаврӯзкор суми биле ҷамшид фалёд Россия бишам сундор ғариби саҳар то бегаҳ кор набуд қин шав то саҳар да фикри ту хоҳум буд ширин як бор ҳамагӣ дидум тамом фақат орзу дунёра чапа мекунам ба хотири ай ма бишай ту ба хотири ту буд ҳамашай ватан хела дур стройка цемент арматур шпателишкатур ҳар як кори вазбина осон мекард ёди ту раис тоқат ки ма мешам домоди ту ду сол миёна бастум раствор кашидум сатилда ду сол нанги номус ду сол ишқи ту дилда омадум ватан хунане аввалост мошин бозор идов пеши хунат пиёдане рафтум мошин сувор идов да дастум набуд борои отат букети калон 101 роза пакета шоколад сар форма чуга чиста пацанаки шаҳрӣ уже мадер кардум таи хона дарахси бозӣ биханда ва шодӣ фатақати бромадӣ ту да бари дига домодӣ ма орзу кардум ба орзум нарасидум ве духтари раис ту набудай да насибу ман аке нав ҳис кардум азобой кашидама ҳуши ҳама туйда буд ҳичка надидо бидидама во таи ту шинохт напурсӣ чо мекунӣ иҷада ҳичи не раис омадам туи ҷурамда нагузаштела кам бераса хабарат ки сундорам боша одами хиду тарсаям сарат ҳурмат мекунем якдигарита зиндагитон созай ту хушбахт бошӣ ма да ҳама қашбасай орзуи ма хушбахтии ту буд ма имрӯз мефаҳмам ки ту хушбахтӣ орзуи ма хушбахтии ту буд ҳама қашбасай зинда бошен то барномаи дига следующий трек асали кайфӣ қисми 1 айгиҷо пайдо шид дагиҷо сотка шид забт шид айгиҷо номи асали кайфӣ гирифт дар бораи кӣ буд рӯзои наздик иждат кунем метонен ай канали YouTube Каримов тамошо кунед Public Chada Freeboys Records ва инчунин Rest Pronavik MC трекои нав видеои нав живои голосо трекои ки нав ҳамаш мешава ба хотири мухлисо зинда сарбаланд саломат хонаобод ва ба монанди ватани азиз маҳбубмон рӯз ба рӯз ободтар тозатар сарбаландтар хушрӯтар шем